дар соли 2020 нисбат ба 5 нафар кормандони ташкилотҳои қарзӣ парвандаҳои ҷиноӣ боз карда шудааст. Дар ин бора Наврӯз Валиев, мудири шӯъбаи минтақавии Бонки Миллии Тоҷикистон, дар шаҳри Хоҷанд зимни нишасте хабар эътироф дод. ӯ таассуф аз он дорад, ки ҳама аз як ташкилоти қарзӣ, яъне ба таври возеҳ аз ташкилоти амонатии қарзӣ хурде арванд мебошанд. Баротов Элёр Наимҷонович аз ҷониби корманде ки дорои пули молия бевосита кор мекард, содири додани кирдори зидди ҳуқуқие ки барои нисбати ӯ гум шудани боварии корфармо асос гардидааст. ҳам хеле давуру ғайрат Усмонович инам гум шудани боварӣ юнусу махсус Кушкорович дуздидани моли мулк ва дигар кирдорҳо ки чӣ намудааст. баъд як корман дигарашон дар ҷараёни тафтишот пешгӣ қарор дорад, як коргир дигарашонам инам дар ҷараёни тафтиши пешгӣ. дар давоми соли сипаргузашта нисбат ба 5 та ташкилотҳои қарзӣ агар 4 та ҷиноятҳои иқтисодӣ вобаста ба гум кардани боварӣ дузди моликият бошад, анамин сардори шӯъбаи муҳофизат ва инкассатсия рост мегӯяд, анамин вобаста ба ёро гум кардан ё чӣ карданаш гуфтед вобаста. ҳамчунин Наврӯз Валиев, намояндаи Бонки Миллӣ дар шаҳри Хоҷанд, аз дастгириҳои ташкилотҳои қарзӣ нисбати мизоҷон ҳарф зада таъкид дошт, ки 14,700 парвандаҳои қарзӣ аз ҷониби ташкилотҳои қарзӣ ки маблағи он 402,7 миллион сомонеро ташкил медиҳад, аз нав дида баромада шудааст. Яъне фоизи қарзҳо барои мизоҷон дар давраи пандемияи коронавирус ба муддати муайян муваққатан боздошта шудааст. ҳамчунин муҳлати баргардонидани қарзҳо низ дароз карда шуда, имтиёзҳо пешниҳод гардидааст. таъкид гардид, ки шаҳрвандоне ки аз ташкилотҳои қарзӣ маблағ гирифтанду пеш аз пардохт фавтиданд, вазъи оилавии онҳо дида баромада шуда, имкони бахшидани қарз вуҷуд дорад ё дар давраи пандемия ин гуна ҳолат низ ба қайд гирифта шудааст, гуфт намояндаи Бонки Миллӣ дар шаҳри Хоҷанд. афзуд, ки ин ҳолат дар Бонки Эсхата ва Имон Интернешнал дида мешавад. қарзи чанд оила дар давраи пандемия ва маблағи бахшидашудаи онҳо пешниҳод карда нашуд. барое ки ин гапҳои ман беасос набошад, ман ҳамон Бонки Эсхата ё Имон Интернешнал мегӯям, ки дар ҳамин самт чӣ кор кардан барои шумо маълумоти конкрет медиҳам, барое ки ҳар як ташкилоти қарзӣ ва мувофиқи стратегияи рушди вай ин масъалаҳо дар алоҳидагӣ бо таври хос баррасӣ карда шаванд. Акбарҷон марҳамат. Монда шахсан сохтори махсуси мо ҳаст бо мониторинги қарзҳо ва хавфи қарзҳои дида мебаранд. Анамо мероятан муроҷиатҳо вақте ки ҳақтан шаҳрванд мефавтад, ҳамун қарзши дида истода аз аҳолии худаш ҳамун хонадон дида назар карда истода қарзш мебахшад. Ин ҳолат шуданаш мумкин, лекин как раисмо дуруст қайд намудан, сиёсати қарзӣ ҳар як бонба вай. дар давраи пандемия 43 нафар кормандони ташкилотҳои қарзӣ ба коронавирус гирифтор гардида, 9 нафар аз ин беморӣ фавтиданд. ҳамчунин гуфта шуд, ки дар давраи пандемия тамоми ташкилотҳои қарзӣ ба муддати муайян ба таври фосилавӣ фаъолият намуданд. оид ба паҳлӯҳои дигари бурдубухти ин ниҳод дар давраи соли 2020 дар гузоришҳои минбаъда ба таври муфассал маълумот пешниҳод хоҳем кард. гузориши Саид Мухтори Саиданвар барои барномаи иттилоотӣ хабар.